ин ҳодиса чанд сол пеш рух дода буд. Аз мактаб ба хона бармегаштам. Дар автобус як ҷавоне дар паҳлӯам рост истода буд. Аввал аҳамият надодам, вале чун аз нақлиёт пиёда шудам, ҷавон аз пасам фаромад. Дар кӯча ҳеҷ кас набуд. Ногаҳон он ҷавони аҳмақ маро аз дастам сахт дошта оғӯш карданӣ буд. Шумо тасаввур мекунед, ки чӣ қадар ман тарсидам. Қариб монда буд, ки дилкаф шуда мурам. Ман бо як азоб дастамро раҳо кардам. Ҷавон аз пасам давид. аз рӯ ба рӯям як зани калонсол баромада ба ҷавон гуфт: ин қадар ин духтарро ғам медиҳӣ? бо духтар нихелшинос намешаванд. ман аз тарс пасамро нигоҳ накарда бо тамоми қувват давидам. он ҷавони албош маро дарёб карда натавонист. аммо то ба ин рӯз ҳар гоҳе ки ин ҳодисаро бар ёд мебиёрам, маро даҳшат зер мекунад. ин қисса аз саргузаштҳои ниҳонии занону духтарон буд. мутаассифона чунин ҳодисаҳо дар ҳаёти занону духтарон зиёд рӯй медиҳад. зӯроварӣ монеи пешрави бонувон дар чодаҳои гуногуни зиндагӣ гашта ба занҳо, оилаҳо ва ҷомеа таъсири манфии равонӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ мерасонад. пас биёед дар якҷоягӣ ба зидди хушунат алайҳи занону духтарон дар ҷойи кор, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва оила мубориза бурда ин падидаи номатлубро решака намоем.